нафаре ки дар даст китоби хуб дорад ҳеҷ гоҳ танҳо намемонад, зеро ки китоб дӯст ва ҳамсӯҳбати беҳтарини инсон аст. салом бинандагони азиз, ин аст барномаи фуруғи субҳи доноӣ аз телевизиони Баҳористон. дар барномаи мазкур мо ҳамеша бо беҳтарин иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ҳам суҳбат мешавем. иштирокчии барномаи имрӯзаи мо ҳастанд Марҷона. марҳамат Марҷона, худро ба бинандагони мо пурратар муаррифӣ кунед. салом, ман Қурбонализода Марҷона мебошам, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 шаҳри Турсунзода мебошам. ман беш аз 200 китоб мутолиа кардам ва айни ҳол бошад худро ба озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ номнавис карда дар ин озмун иштирок кардам ва ба даври шаҳрӣ роҳ ёфтам. китобҳои мутолиа кардаи ман бештар осори бачагона мебошанд ки аз онҳо ман бештар афсонаҳои халқи тоҷик ва афсонаҳои хориҷиро мутолиа кардам. афсонаҳои халқи тоҷикро беш аз 100 мутолиа кардам ки онҳо ба инсон хеле таъсирбахш мебошанд ва аз ин афсонаҳое ки ман мутолиа кардам беш аз ҳама ба ман афсонаи ду ҷавони кӯзапушт бештар писанд омад. ин афсона дар бораи ду ҷавони кӯзапуште мебошанд ки онҳо пушташон хеле ба мисли кӯза монанд буд. рӯзе аз рӯзҳо яке аз онҳо ба дигаре мегӯяд: ҷӯраҷон, мо ки ҳардуямон пуштамон ба мисли кӯза аст, ҳама ба мо механданд. биё як кор кунем ки онҳо ба мо дигар наханданд. аз ин сабаб онҳо ҳамеша дар зери деволҳо аз одамон пинҳон шуда мегаштанд. рӯзе яке аз онҳо шабонгаҳ ба ҳамом меравад ва мебинад ки париҳо дар гирди ҳамом ҷамъ шуданд ва доира менавозанду бо ҳам рақсу бозӣ мекунанд. яъне дар он ҷо онҳо тӯй доштанд ва бо онҳо ҳамроҳ мешаваду рақсу бозӣ мекунад. яке аз онҳо ки подшоҳ буд ба ӯ гуфт: аз ман чӣ мехоҳӣ? як хоҳишатро бигӯй ки ман онро амалӣ мекунам. гуфт: мехоҳам ки ҳамин кӯзаи пуштам аз ҳамин кӯзаи пуштам ман раҳо ёбам. ва вақте ки аз ҳамон берун баромад, кӯзаи пушташ аллакай набуд. як рӯз бо ҳамон дӯсташ мулоқот мекунад. дӯсташ ба ӯ мегӯяд: чӣ кор кардӣ ки аз ин кӯзаи пуштат халос ёфтӣ? мегӯяд ки рӯзе ба ҳамом рафтаму чунин ҳодисаҳо рух дод. ӯ низ мехоҳад ки аз кӯзаи пушташ халос шавад ва шабонгаҳ ба ҳамом меравад. мебинад ки тамоми ҳамон париҳо дар назди об ҷамъ шудаанду бо ҳам гирья мекарданд, яъне дар он ҷо онҳо мотам доштанд. ва ба назди ӯ мераваду ӯ механдаду бозӣ кардан мегирад. яке аз онҳо, яъне ки подшоҳ, аз ҷояш мехезаду ба ӯро дашном медиҳад ва вақте ки аз ҳамон берун мебарояд, мебинад ки кӯзаи пушташ дучанд шудааст. яъне дар ин афсона бештар дар бораи он сухан меравад ки бо хушии мардум хуш бошед ва бо ғамашон ғамгин бошед, яъне дар ҳама вақт дар канори мардум бошед. яъне агар инсоне ки дуруагӣ мекунад, агар зиқ аст ва барои он ки бо хурсандии дигарон ҳамроҳ шавад ва чеҳраи худро бо онҳо, ҳамчунин дар қиссаи мазкур, дар афсонаи мазкур доир ба хислати ҳасад бурдан низ дарҷ гардидааст. шумо доир ба ин хислат чӣ гуфта мекунед? доир ба ин хислат гуфтаниам ки одамон набояд ба ҳамдигар ҳасад баранд, бояд ҳамеша бо ҳамдигар ростгӯ, рост қавл бошанд. ба касе ки ҳасад мекунӣ, ҳеҷ вақт ба ҳамин хостаи дилат намерасӣ. бояд ҳамеша онҳо худат ҳарчи хеле ки бошӣ, ҳамон хел бимонию ба одамон ҳасад набарӣ. баъзан вақт агар инсон рашку ҳасад кунад, кӯшиш мекунад ки аз рақиби худ пештар гузарад. мисол меорем ки шумо китобҳои зиёдро мутолиа намудаед, вале дӯсти шумо аз шумо бештар китоб мутолиа мекунад, вале шумо кӯшиш мекунед ки аз дӯстатон боз ҳам зиёдтар китобҳоро мутолиа кунед. ин хислатро мо рашк ва ё ҳасад гуфта метавонем? ин хислатро агар ки дидӣ ки рақибат аз ту бештар мутолиа кардаасту ту аз ӯ камтар мутолиа кардаӣ, набояд ба ӯ рашк бубарӣ. ӯ чунки тавонистааст ки ин қадар китобро мутолиа кунад, ӯ тавоноиашро яъне ки доштааст.
яъне рақобати солим зиёне намеоварад, вале рашку ҳасад метавонад ки ба инсон зиён оварад ва рашку ҳасад ин хислатҳои бади инсонӣ аст. миёни китобҳои хондаатон бештар кадом китобро дӯст медоред? бештар шоҳномаи Абулқосими Фирдавсиро дӯст медорам, ки дар шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ дар бораи шоҳон бештар сухан рафтааст, яъне дар замонҳои пеш давлатдорӣ чӣ хел будааст. яке аз мавзӯъҳое ки дар дохили шоҳнома омода буд, ин Рустаму Сӯҳроб мебошанд, ки аз ҳама бештар онҳо ба ман маҳқул шуданд. яъне шоҳи золим падарро ба тарафи писар душман мекунад ва дар охир падараш писарашро ба қатл мерасонад. яъне набояд падару писарро, яъне дӯсту бародарро бо бародар ҷанг андохтан, ин кори нодуруст аст. мегуфтед ки шумо асари шоҳномаро дар шакли назмӣ мутолиа кардед ва ё ин ки дар шакли насрӣ? ман асари Абулқосими Фирдавсии шоҳномаро дар шакли назмӣ мутолиа кардам. бароятон мушкил набуд дарк намудани мафҳуми ин асар? Не. саломат бошед. агар шумо асари мазкурро дар шакли назм мутолиа карда бошед, пас аз ин ҷо бармеояд ки шеърҳои зиёд низ аз бар кардаед, ҳамин тавр? шеърҳои бештаре ки ман мутолиа кардам аз шоири халқи тоҷик, шоири машҳури тоҷик Мирзо Турсунзода мебошад. яке аз шеърҳои машҳури шоир Мирзо Турсунзода ки ҷони ширин мебошад ва дар байни мардум хеле овозаҳо пайдо кардааст, ба шумо қироат кунам. ҷони ширин, ин қадар ҷангам макун, ин қадар беҳуда дилтангам макун. гашта гашта аз сафар боз омадам, боз бар наздат ба парвоз омадам. ҳар куҷо ки хоб кардам хестам, ҳар куҷо ки буд ҷои зистам. ин дили ман манзили ёди ту буд, ёду рӯи ҳусну ободи ту буд. бе ту нагзашт аз гулӯям об ҳам, бе ту дар чашмам наёмад хоб ҳам. бе ту ҳар як рӯзи ман як сол шуд, бе ту дил ғаш гашт чун атфол шуд. бе ту дидам гарчи зебо духтарон, бе ту бишнидам суруди ошиқон. лек дар пеши назар рӯи ту буд, ҷилваҳои чашму абрӯи ту буд. ҷони ширин пас дигар ҷангам макун, ин қадар беҳуда дилтангам макун. айни замон беҳтарин китобҳои мутолиа намудаатонро метавонед ба бинандагони мо бигӯед? бале. марҳамат. аз асарҳои мутолиа кардам ки 200 мебошанд, чандтое аз онҳо инҳо мебошанд: шоҳнома, қобуснома, марги судхӯр, одина, мактаби кӯҳна, афсонаҳои халқи тоҷик, тӯтиё, ҷавонӣ, ёддоштҳо. саломат бошед. шумо аз миёни китобҳои хондаатон бештар асарҳои устод Садриддини Айниро номбар кардед. ин нависанда ба шумо писанд аст? бале, ин нависанда ба ман писанд аст. ин адиб яъне моро ба тамоми ҷаҳониён муаррифӣ кардааст. бештар дар бораи мавзӯъҳое навиштааст ки ба инсон хеле таъсирбахш мебошад, ки яке аз онҳо марги судхӯр мебошад, ки дар ин асараш ӯ дар бораи қори исмат, яъне ӯро дар байни одамон қори ишканба меномиданд. гуфта шудааст ки ин мард як саллаи хеле калоне дошт, ки он ҳар вақте ки дар ҳар ҷое ки маросим мешуд, боз аз он калонтар шудан мегирифт. яъне аз ҳар ҷо ҳар латафурае ки ба ӯ мерасид, ӯ ба салааш илова мекарду салааш боз ҳам калон шуда рафтан мегирифт ва ӯ бисёр пурхур буд. дар байни мардум ин гап хеле бисёр дар забонҳои мардум мепечад, ки нафси бад балои ҷон мебошад. яъне маънии ин гап он аст ки ба пурхурӣ роҳ надиҳанд. ҳарче ки доранд боз аз он нахоҳанд ки бештар дошта бошанд. ба ҳар чизе ки дорӣ қаноат кун гуфтаанду. вақте ки одам бисёр пурхурӣ кард, ӯ метавонад ба касалиҳои бисёр дучор шавад. ва дар байни мардум боз вақте ки пурхӯр бошӣ, дар байни мардум обрӯят паст шудан мегирад. саломат бошед. мо ба шумо аҳсан мехонем ки ба даври дигари озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноиро хат гирифтед ва инчунин ташаккур барои он ки дар барномаи имрӯзаи мо иштирок кардед. саломат бошед.
бинандагони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми имрӯзаи барномаи фуруғи субҳи доноӣ. Хайр, то барномаҳои оянда китобхониро аз хотир набароред.